салом мухлисони беҳтарини дунё, шумо қарор доред дар канали Барса ТЖ ва чизе ки матбуотҳо менависанд, мо дар инҷо гап мезанем. Агар мухлиси Барселона бошӣ, то ҳатман дар канал обуна шав, зеро ту дар инҷо аз хабарҳои нави дастаи дӯстдоштаат аввалин шуда бо хабар хоҳӣ шуд. Ва лайки қиматбои худро аз ёд набарор бародар, агар хоҳӣ ки видеои нав тез барояд. Ҳамада тамошои хуб, рафтем. хабари бомбагӣ. Ба хабари зи атлетик нигоҳи Месси бо роҳбарият барои ояндаи Каутино дигаргунанд. Роҳбарият мехоҳад бозингари бразилиро фурӯшад. Месси бошад ба хабари бино мехоҳад ӯро дар даста нигоҳ бидорад. Капитан мехоҳад даста Усман Дембелеро фурӯшад ва Каутиноро дар дастаи каталонӣ боқӣ монад. Чӣ хеле ки медонем, Месси мехоҳад ки Неймар ба даста баргардад ва клуб барои ин чиз маблағ гуфта истодааст. Камтар аз мавзӯъ дур меравем. Имрӯз ман бозии финалии Лигаи Чемпионҳои соли 2015 байни Барселона ва Ювентусро аз сари нав тамошо кардам. Бовар кунед бародарон, агар кадоматон ин бозиро тамошо накарда бошед, то ақаллан абзорашро нигоҳ кунед чӣ хел Барса аз аввали дақиқаҳои бозии Ювентусро чӣ кор мекунад ва дар муддати 90 дақиқа дар ҳариф бартарӣ дошт. Барои мо ан ҳамин хел Барселона лозим аст то ин ки ғолиби Лигаи Чемпионҳо шавем. Аз як тараф Месси рост мегӯяд, Дембеле ба мо лозим нест, бозингаре ки дар бозиҳои муҳим бозӣ кардан наметавонад ва як ҳаёт дар тавбат аст. Чӣ хеле ки ман дар видео пешина гуфта будам, Каутино ба мо лозим аст ва ҳатто Сетьен мехоҳад ӯро дар даста бинад ва дар позитсия ки Иньеста бозӣ мекард истифода барад. Роҳбарият ӯро бар ивази Иньеста харида буданд, на ин ки бар ивази Неймар, лекин Валверде ӯро истифода бурда натавонист. Акнун агар Неймар баргардад ва дар ҷои Дембеле бозӣ кунад, то аз ин состави беҳтарин дигар ёфта намешавад. Дар ин бора чӣ фикр дорем бародарон? Ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Мо бошад давом медиҳем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Барои дастгирии канал ва пешравии мо ба ссилкаи комментария буда даромада регистратсия кунед ва бо промокоди Барса TG соҳиби $100 гардед. Дастгирии шумо, пешравии мо. боз як хабаре ки мо шуморо ҳайрон мекунад. Чӣ хеле ки медонем, вақтҳои охир ба Артуро Мело ҳамаи дастаҳои Аврупо нишона гирифтанд, алахусус Ювентус. Ва чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфта будем, роҳбарият ӯро фурӯхтанӣ нест, лекин ҳамаи чиз иваз гардид вақте ки Ювентус ба бозингари бразилӣ ҳавасманд шуд. Мондо Депортиво менависад ки дастаи каталонӣ розӣ аст Артуро сар диҳад ба як шарте ки дастаи туринӣ бар ивази ӯ ҳимоятгар Матеус Деликтро диҳад, ки Барса тобистони гузашта мехост ӯро бихарад. Сомона қайд мекунад ки Барса хоҳиши ҷудо шудан бо Артуро надорад, аз ҳамин сабаб ин хел шартҳоро гузоштааст. Ман камтарак фикри худро дар ин бора гап мезанам бародарон. Чӣ хеле ки медонед, тобистони гузашта Барселона хело хоҳиши харидани Деликтро дошт, аммо ӯ пулро интихоб кард, барое ки Ювентус маоши баланд пешниҳод намуд нисбат ба дастаи каталонӣ. Ва чӣ хеле ки ин сезон дидем, ӯ дар сатҳе ки дар Аякс бозӣ мекард, дар дастаи туринӣ ин сатҳро нишон дода натавонист. Бале, бисёриҳо мегӯянд ки ӯ бояд ҳоло мутобиқ шавад, дастаи нав, шаҳри нав, стили бозии нав, чемпионати дигар ва дигару дигар. Лекин Тодибое ки дар Шалке ҳамчун иҷора бозӣ мекунад ва дар он ҷо хело ва хело ҳам бозии хуб нишон дода истодааст, аз ӯ камӣ надорад. Ва боз ҳаст Бускетси хурдӣ, ки он ҳам дар ҳимоя хуб бозӣ мекунад. Деликт аз пушти пул рафт, мон дар ҳамон ҷо истад. Ин фикри шахсии ман аст. Шумо бошад фикри худро дар комментария нависед. Камтари дигар дар бораи Тер Штеген ва шартномаи ӯ гап мезанем. Барселона дароз кардани шартнома бо Тер Штегенро яке аз ҳадафҳои асосии худ дар вақтҳои наздик кардааст. Баъди чанд пешниҳоди трансферӣ ки дигар дастаҳо ба ӯ карданд ва Барса рад кард, дастаи каталонӣ қарор бард ки ҳоло ба дарвозабони немисӣ пешниҳоди трансферӣ нахоҳад кард то он вақте ки маълум нашавад ки даста аз пандемияи коронавирус чӣ қадар маблағ аз даст додааст. Бо ҳамин сабаб онҳо ба дарвозабон хабар доданд ки айни ҳол гуфтугузор манъ карда мешавад, фаҳмида аз он ки ин хавфи калон дорад, барое ки бисёри топ дастаҳои Аврупо мехоҳанд ӯро ба даст биёранд. байни Барселона ва Тер Штеген муносибатҳои хуб аст, барои ҳамин ҳар дуи тараф хоҳиши дароз кардани шартномаро доранд. Аз ҳамин сабаб агенти бозингар вазъиятро душвор намекунад, фаҳмида аз он ки ба клуб лозим аст аввал мушкилои худро ҳал кунад. Бе арзёбию воқеаи вазъи молиявӣ ба Барселона гуфтугузор хело душвор хоҳад гузашт. Роҳбарият инчунин ҳама гуна гуфтушунидро барои дароз кардани шартнома бо Артуро ва Нелсон Самеду қатъ кард. Тер Штеген ҳамеша эълон мекард ки мехоҳад бо Барселона
Барселона шартномаашро дароз кунад, зеро ӯ дар он ҷо бо оилааш хушбахт аст. Аммо ӯ инчунин мефаҳмад ки пас аз буҳрон ва бо саршавии сезони нав ӯ боз ҳам пиртар хоҳад шуд. Аз ин рӯ мехоҳад худро дар авҷи касбаш эҳсос кунад. Бозигари дастаи мунтахаби Олмон аллакай на дар сатҳи ҳамдастагони худ ки ба қарибӣ шартнома бастанд пул кор карда истодааст. Ба ғайр аз ин ӯ нисбат ба баъзе бозигароне ки дар клуб калидӣ ҳисоб намешаванд ва ҳатто дараҷаашон пасттар аст, музди камтар мегирад. Барселона розӣ аст дархости ӯро барои дароз кардани шартнома ва бардоштани маош иҷро кунад ва ӯ арзандаи ин мебошад. Аммо вазъи молиявӣ бадтар шуд ва акнун клуб имконият пайдо мекунад ки то барои дароз кардани созишнома эконом кунад. Сомонаҳо дар даста мегӯянд ки афзалияти ТЕР ШТЕГЕН ин дароз кардани шартнома аст ва пешниҳоди дигар дастаҳо ки ӯ қабул мекунад дурӯғ аст. Аммо ин маънои онро надорад ки клубҳои калони аврупоӣ барои ба даст овардани ӯ ҳавасманд нестанд. Агар дарозабон то охири имсол имзо намонад, то Барса маҷбур мешавад ки ӯро дар соли 2021 фурӯшад, то ин ки дар охири соли 2022 ӯро бепул аз даст надиҳад. Ювентус, Бавария, Челси ва Манчестер Сити ин вазъиятро нигоҳ доранд ва пойда истоданд. Ситии Пеп Гвардиола мехост ӯро соли 2016 ба даст биёрад, лекин он вақт онҳо танҳо Клаудио Брауро гирифта тавонистанд. Баъдан ба даст овардан Эмерсонро ва ҳамин хел клуб ҳавасмандии худро гум кард. ҳама ин овозаҳо ба ТЕР ШТЕГЕН фишор меоварад, зеро медонед ки дар футболи калон бе шартномаи хуб бозӣ кардан маъное надорад. Чанд қадаре ки дароз кардани шартнома давом кунад, ҳамин қадар овозаҳо бисёр мешаванд. Агар ТЕР ШТЕГЕНро роҳбарият бепул аз даст диҳад, ба мисли Дани Алвес, то ин ахмақии бад мешавад аз тарафи Барселона. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаронед лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нав бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай.